дар доираи вохӯриҳои даври нӯҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ бошгоҳи Регар Тадази Турсунзода ба меҳмонии клуби марказии варзиш Артиш рафт. Рақобати тимҳо дар майдони клуби марказии варзиш Артиш доир шуда бидуни гол ҷанбаст ёфт. дар вохӯрии мазкур ҳарчанд имкониятҳои хуби голзанӣ ба миён омада бошанд ҳам, вале ба ягоне аз дастаҳо муяссар нагардид ки ба задани гол даст ёбанд. дар натиҷа бозии мазкур бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расида, Регар Тадас дар сафар як имтиёз ба даст овард. маврид ба ёдоварист ки дар даври навбатии чемпионат бошгоҳи Регар Тадас ба меҳмонии дастаи Куктош меравад. клуби марказии варзиш Артиш бошад дар майдони худ тими Хуҷанди Хуҷандро ба ҳузур мепазирад. рақобати даври нӯҳуми чемпионати мамлакат миёни ин дастаҳо дарак медиҳад. бозӣ бо натиҷаи мусовӣ 0-0 ба анҷом расид. дар доираи бозиҳои даври нӯҳуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олии мамлакат, дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар майдони хонагии худ бошгоҳи Эсхати шаҳри Хуҷандро ба ҳузур пазируфт. дидори дастаҳо аз оғоз то ба анҷом ҷолибу хотирмон сурат гирифта, бо ҳисоби минималии 1-0 бар фоидаи тими Эсхата хотима ёфт. дар дақиқаи 8-уми қисми аввали рақобат бозингари бошгоҳи Эсхата Рустам Сабуров тӯбро вориди дарвозаи мизбонон намуда, дастаи худро ба пеш баровард. ҳамлаи пай дар пайи бошгоҳи Куктош дар идомаи вохӯрӣ ҳеҷ самаре ба бор наовард ва бо ҳамин дастаҳо қисмати аввали майдондориро бо ҳисоби 1-0 ҷамъбаст намуданд. дар қисми дуюми вохӯрӣ ҳар ду даста ҳам имкониятҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд. дар ҳамин росто соҳибони майдон ҳамлаҳои пай дар пайи худро ба дарвозаи меҳмонон анҷом доданд, аммо дар ягонтои он ба задани голи ҷавобӣ даст наёфтанд ва билохира дучори бохт гардиданд. ҳамин тариқ пас аз хотимаи рақобати мазкур, дастаи Эсхата бо касби 3 имтиёз мавқеи худро дар ҷадвали Лигаи Олии мамлакат устувор намуд. тими Куктош бошад бидуни касби имтиёз дар қисмати поёнии ҷадвали мусобиқа боқӣ мемонад. бозии хуб буд, ҳар ду дастаам бозии хуб нишон доданд. дар қисми якум камтар хатоӣ кардем, дар дифоъ ва гол сар додем. як хатоӣ бозиро ҳал кард ва ӯ ҳолатҳое ки мо метонистем гол занем, бачаҳо камтар ба саросемагӣ роҳ доданд, натонистем ҳама ҳар як моменте ки мо кардем дар бозӣ метонистем гол занем, лекин бачаҳо камтар саросема шуданд. Тяжелая победа, хорошая команда, готовились. Мы разбирали их, видно, пришел новый тренер, изменил игру. Не случайно они набрали 7 очков. С его приходом достойная команда, поэтому тяжелая победа, выдержали. Да, нужно было реализовывать в первом тайме свои моменты, было бы, наверное, нам полегче. пешсафи чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олии қаҳрамони феълии кишвар Истиқлоли Душанбе дар даври 29-уми мусобиқа дар сафар бар дастаи Ҳосилот бо ҳисоби 1-0 ғалаба ба даст овард. ёдовар мешавем ки Истиқлол дар даври гузашта дар майдони худ Хатлонро бо ҳисоби бузурги 5-0 шикаст дода буд. Ҳосилот бошад дар сафар бо натиҷаи мусовӣ 1-1 вохӯриашро ҷамъбаст карда буд. ҳамакнун ин ду даста дар даври нӯҳуми мусобиқа ба ҳам омаданд. ҳосилот бар муқобили ин рақиби бисёрам пурқуввати худ арзанда ҳунарнамоӣ кард. ёдовар мешавем ки футболбози дастаи Ҳосилот Саид Мухтор Азимов бозингари рақиб Ҳамадони Камоловро дар ҷаримагоҳи дастааш аз по афтонид ва дар дақиқаи 20-уми майдондорӣ довари марказ ҷониби дарвозаи соҳибони майдон пеналти таъин намуд ки Шервонӣ Маъбадшоев ин шонси хуби голзаниро истифода карду ҳамин тавр меҳмононро ба пеш баровард. ва ҳамин як голи задаи футболбози дастаи Истиқлол натиҷаи вохӯриро низ ҳаллу фасл намуд. ба ростӣ дар ин вохӯрӣ ҳолатҳои зиёди голзанӣ ҳам ба чашм нарасид. бахусус кори ҳуҷумкунандаҳои дастаи Ҳосилот бар муқобили дифои Истиқлол қариб ки омад накард. ҳамин тавр Истиқлол марҳилаи аввали чемпионатро бо ғалаба ҷамъбаст намуда ҳамоно пешсафи ҷадвали мусобиқа ба ҳисоб меравад. дар даври оянда шогирдони Черевченко санаи 19 май ҳамакнун бозам бо Ҳосилот дар майдони худ рақобат мекунанд. صدای شگردآور بالا میشود دوستان ارجمند بازی با حساب 0-1 استقلال غلبه مهم خود را به دست آورد و در زمین اول باقی ماند. Ну, мнение какое может быть. Сегодня борьбы много было на футбольном поле, потому что, конечно, спасибо большое работникам стадиона, что они все равно готовили поле,
Вот. Но оно не позволяло делать на поле некоторые вещи. А так, в принципе, мы ожидали, когда приехали на разминку, ожидали, что будет такая игра, кто в борьбе больше выиграет. Вот. Стандарты, кто-то выиграет. Результатом доволен, да. Но я еще раз скажу, что работать и работать. Работы очень много. خب قبل از هر چیز تبریک میگم به برد تیم استقلال و حالا محصلش یک پنارت بود ولی ما هم بچه‌هامون جنگیدن کار کردن و یک مقدار از صحبت‌های ما آنالیزی که داشتیم متاسفانه انجام نشد تو شروع بازی که حتی دیدید من دقیقه 20 به بعد تعویض کردم چنج کردم یک مقدار بازی رو گرفتیم سوار شدیم ولی متاسفانه نشد دیگه. бошгоҳи хуҷанди шаҳри хуҷанд баъди иваз намудани сармураббии хеш ба ғалаба даст ёфта наметавонад. Нумон ҳасанов барои ҳалли мушкилоти уқобон ба даста даъват гардид, вале то ба ҳол гиреҳе аз мушкилиҳои дастабоз карда натавониста истодааст. ин дастаи шимолии кишвар дар рӯзҳои истироҳатӣ дар дораи рақобатҳои даври нуҳуми лигаи олӣ меҳан дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри бохтар бо тими хатлон бозӣ карда бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд. легионери бохтариҳо Энок Ариети дар дақиқаи 20 тимашро пеш саф намуд. баъди зарбаи задаи Умарҷон Шарипов тӯб ба ҳимоятгари меҳмонон бархӯрда ба назди ҳамлагари хатлон омад ва ӯ бидуни иштибоҳ тӯбро таслими дарвоза намуд. баъди ин голи зада боз ҳам бошгоҳи хатлон пешсаф буду имкониятҳои хуби голзаниро ба миён меовард. дар дақиқаи 80 дидор Фирдавс Чақалов дар дохили ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро муқобили капитани хатлониҳо Сорбон Афғонов вайрон кард ва довар Гулмуроди Садулло бошад зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. ин шонси хуби голзаниро Алишер Баротов ба хубӣ истифода намуда натиҷаи дидорро 2-0 намуд. Алишер голи задаи хешро ҷашн нагирифт, чунки солҳои зиёд шарафи бошгоҳи хуҷандро ҳимоя менамуд ва мавсими ҷорӣ бошад ба ҳайати хатлон пайваста аст. ҳамин гуна бошгоҳи хуҷанди шаҳри хуҷанд марҳилаи аввали чемпионати кишварро бо 1 пирӯзӣ 4 натиҷаи мусовӣ ва 3 бохт ва бо ба даст овардани танҳо 7 имтиёз дар зинаи охир ба анҷом расонид. бошгоҳи хатлон бошад бо ташаббуси ин пирӯзӣ ба мақоми сеюми ҷадвал баромад.